дар бинои Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон бо иштироки раиси Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Зуфар Исмоилзода, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода, собиқадорони Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон ва ҷавонон ҳамоиш баргузор карда шуд. ҳамоиши мазкур пайванди наслҳо ном гирифта буд. Он ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон 25-солагии ваҳдати миллӣ, 30-солагии иҷлосаи 16-ми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бахшида шуд. дар ҳамоиш собиқадорони Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон иштирок намуда аз таҷрибаву кори худ барои ҷавонон қисса намуданд. раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Зуфар Исмоилзода дар оғози ҳамоиш баромад намуда аз саҳми ҷавонони замони соҳибистиқлолии кишвар ёдоварӣ карда зикр дошт ки имрӯз ҷавонон бо нерӯ ва идеяҳои тозаи худ дар самтҳои гуногуни хоҷагии халқ саҳми худро гузошта истоданд ки ин сол аз сол бештар ба мушоҳида мерасад. пайванди наслҳо дар ҳамин хел рӯзҳо як ҳикмат аст, зеро пайванди наслҳо бо ташаббуси шӯрои собиқадорони назди Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон ба як маҳфили доимонамонкунанда мубаддал гашт ва интиҳои рӯз аллакай дар 4 шаҳру навои Истамин, Аш, Истаравшан, Рӯстон баргузор шуда барои тарбияи насли нав аст, барои балон бардоштани мақому манзарати ҷавонон, зан, собиқадорон дар ҷомеа бознам як нақши муассир гузошта истодааст. ва мо имрӯз ки дар ин ҳоло ҷамъ омадем, раисони шӯрои собиқадорони ҳизби шаҳру намояҳо, собиқадороне ки ҳамроҳи мо ҳастанд, ҳамсафоне ки ҳамроҳи мо ҳастанд, собиқадороне ки ҳамеша ҳамроҳи мо буданд, мо ба ин ҳолоро даъват карда гирифтем, то ки маслиҳатҳои муфиди худро худ дигар ба ҷавонон диҳанд. ҷавонони мо барои гумроҳ нашудан дар ин роҳи хеле пештоби зиндагӣ барои ояндаи халқу кишвар як шахси арзанда шуда бояд ҳастанд. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода низ ба сухан баромада гузарондани чунин маҳфилро бо иштироки собиқадорону ҷавонон муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ намуд, зеро маҳз ҳамин гуна воқериву мулоқотҳо метавонад дар замири ҷавонон ҳисси ватандӯстиву ватанпарвариро бедор намояд. ҳамзамон гуфта шуд ки баргузории чунин маҳфилҳо ба тафаккури ҷавонон таъсири мусбат расонда, онҳоро ба дӯстдоштани ватан ва арзишҳои олии он, ҳимояи марзубуми аҷдодӣ ва дар ҷамъият пайдо намудани мақому мартаба раҳнамон месозад, зеро омӯхтани таҷрибаи ҳаёти калонсолон барои насли ояндасоз мактаби хештаншиносӣ ба шумор меравад. имрӯз боварӣ ба ҷавонон беимонад зиёд, барои он ки имрӯза ҷавонон яъне дорем ки иқдоми недоранд, диди яъне дорем ки васеъ доранд. бинобар ҳамин ба ҳар як корҳое ки имрӯз яъне ки давлатдорӣ аз давлатдорӣ сар карда то зинаҳои поёнӣ вазифаҳо ба яъне ки ҷавонон бовар карда шудааст ки ин дар ягон ки мамлакатҳои тараққӣ кардаам ин қадар таваҷҷӯҳ ба ҷавонон нест. дигар оне ки таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат ба ҷавонон аст. ин соли панҷум аст ки ба тариқи маркази миллии тестии дохил шудани ҷавонон ба донишгоҳҳои олӣ имрӯз шумо ҷавонони хушҳолӣ, шумо ҷавонони хушбахт ҳастед ки тибқи дархосту хоҳиши худатон гӯем ки дар донишгоҳҳо яъне дохил мешавед. дар замони шӯравиам иттилои шӯравиам шумо наметавонистед ки бевосита ва мутобиқи қобилиятатон буда бояд дар донишгоҳҳо дохил шуда бошед. ин ва ин ки шароите ки фароҳам оварданд ҳамаш барои шумо ҷавонон. ҳадафи асосии ҳамоиши мазкур ин омӯхтани кору пайкори собиқадорон ва дар заминаи он тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳаи ватанпарварию хештаншиносӣ, эҳтироми ватан, эҳтироми волидону бузургдошти ниёгон ба ҳисоб меравад. дар идома собиқадори Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон Кароматулло Одилов баромад намуда ҷавононро ба созандагию бунёдкорӣ ва ҳифзу ҳимоя намудани марзу буми кишвар даъват намуда аз таҷрибаҳои кории худ дар вазифаҳои гуногун ба ҳозирин қисса намуд. رسالتی تاریخی در حقیقت داریم که بعد از آن که سالهای طولانی در مقام‌های گوناگون دولتی و حزبی فعالیت می‌کنیم، عرصه سن سالی که اگر کامل شدیم ما وظیفه داریم که اون چیزی که قوم رفتیم از حیات، اون چیزی که از دیگران از دیگر بزرگان ملت ما بزرگان دوره شوروی آموخته باشیم، ما با جوانان اگر این چیز رو گذاشته نمی‌داریم
ما یک گناهی از این صادر کردیم بشیم. برای من امروز این محفلی که گذرانده شده ایستاده است تشبیسی شورای سرخدانان کمیته خلق دموکراتیک تاجیکستان در ولایت سوخت این بسیار اقدام‌نیک است، زیرا نامش هم پیوند نسل‌ها این البته با همین نسل جوان ملاقات کردن سابقه‌داران را در نظر دارد. من همچون یک فردی که همون بیت برای ملت اگر خدمت کرده باشم امروز همین خیلی بسیار جاها به یک معرفی کرده باشم مثل شما باید دوام بدیم. وقتی وظیفه‌های دولتی باور کرده گذاشتن همین صدقیانه همینجا خدمت کرده و ما نتیجه شدیم که من بیشتر از 44 سال اگر خدمت گوناگون دولتی باشم زیاده از 38 سال مقامات مقابله کننده ارگان‌های حکومتی دولتی و باعث معاون رئیس ولایت، معاون رئیس شهر، معاون اول رئیس شهر، باعث سردار امور مالی ولایت، سردار امور مالی شهر و ناحیه‌های ولایت 24 سال من باور کردم رابطه مالی در شهر بزرگ همین دوام می‌برد خدا نصیب کرد 30 سال دیگه من علاقه به عنوان اولین مالی ایجاد شوروی دادم 35 سال دیگه من با اردوی دوستی خفای استر دادم چی دادم کارمند شورای تاجیکستان دادم خدمت من دولت و حکومت خرد یکی یکان که اون عباس میدان اردو رفتگی аъзоёни ташкилоти ҷамъияти ҷавонон созандагони ватан низ баромад намуданд. Мавзуна Раҷабова дар ин ҳамоиш оид ба мафҳуми ватан модар, дӯст доштани ватан ва дигар масъалаҳо баромад намуд. Ватан дар баробари модар муқаддасгарӣ воло ва бебаҳо будан агар сарнавишти инсон нақши муҳими ҳалқмадаро дорад. Вақте ки мо дар бораи ватан ва ватандӯстӣ сухан мегӯем, пеш аз ҳама муҳофизати ватан пеши назар меояд. اساتذه صحبت ملی پیشوای میوه محترم امامعلی رحمان و مورد خدمت نمودند. برای نسل نوروز یکی از مهمترین مطلب آفتاب حیات خدمت در سطح قوه‌های مسلح میباشد. محض در همین جا جهانگستران شجاعت و دلیر مردانگی آموخته مقدسیت ارزش حیات و دوست داشتن و صادقانه محافظت کردن خاک پاک وطن عزیز را یاد میگیرند. ما باید از مکتب نسل‌های کلانسال سبق وطنداری و بنیادکاری‌ها آموزیم. دوستی و رفاقت، همکاری و صبر و تحمل، زیرکی سیاسی و حسن ترتیب و وطندوستی و وطنپرستی، افتخار ملی، دانش‌آموزی و خودآگاهی باید خصلت‌های مهم‌ترین جوانان ما باشد. дар Фарҷом ба 40 нафар ҷавонони фаъол ки нав ба сафи ташкилоти ҷамъияти ҷавонон созандагони ватан пайвастанд шаҳодатнома супурда шуда, ҳамзамон ба 20 нафари ҷавонон ки нав ба сафи ҳизб дохил шуданд шаҳодатномаи ҳизбӣ ва ба 8 нафар пешсафон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. баъди ба итмом расидани ҳамоиши пайванди наслҳо меҳмонон аз боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Теймур Малик ва майдони муҷассамаи шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ дида намуданд. меҳмононро ҷавонон дар назди майдони шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ бо қироати шеър истиқбол намуданд. ҳайати меҳмонон ва иштирокчиёни чорабинӣ бо мақсади арҷгузорӣ ба шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ дар пояи муҷассамаи аскари номаълум гулчанбар гузоштанд. гузориши Шамсин Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои Бардоми Иттилоъоти имрӯз.